Карим Бензема он шахсе нест ки шумо медонед. Мошинҳои беҳтарин, собиқ дӯстдухтари машҳур ва баҳсҳои ба ҳабс афтодани ӯ. Имрӯз чизҳоеро қайд мекунем ки шумо оиди Бензема намедонистед. Бензема дар кӯдакӣ наздик буд ки кушта шавад. Карим ва оилааш дар Лиони Фаронса зиндагӣ мекарданд ки ҷойи оддӣ набуд. Розанҳо ва ҷинояткорон дар он маҳал хело зиёд буданд. Оилааш ки сарватманд набуданд, дигар илоҷе надоштанд ки кӯч банданд. Ҳамааш хуб буд то рӯзе ки Карим ба доме гирифтор шавад. имрӯз Карим дар формаи беҳтарини варзишӣ қарор дорад, вале ин ҳамеша набуд. Бензема бачаи фарбе буд, чихеле ки дар аксҳои хурдсолиаш мебинед. Аз ин чиз истифода бурда ӯро ҳар рӯз азоб медоданд ки то ба рӯафтодагӣ бурда расониданд. Сабабаш бошад ба дигарон монанд набудани Бензема буд. вақте ки асли ӯро фаҳмиданд, корҳо бадтар шуд. Бензема легендаи мунтахаби Фаронса аст, вале оилааш, масалан падари Бензема Ҳафид Бензема ки аз Алжир буд ва модарашам Ҷабара Бензема ӯ низ аз Алжир мебошад. вақте ки Карим хурдсол буд, вазъи оилавии онҳо дар Алжир хело бад буд. ба ҳамин хотир онҳо сӯи Фаронса муҳоҷират карданд. ана ҳамин сабаби фарқияти Бензема аз дигар одамони Фаронса гашт, чунки ӯ асли алжирӣ дошт. Бензема ба ҳамаи ин чашм пӯшиду ба сӯи комёбиҳо қадам мегузошт. баъди ба Лион шомил шудан соли 2002 ва 6 мавсим шоҳкорӣ кардан, дастаҳои бузург ба суроғаш омаданд. шомил шудан ба дастаи бузург ин вақти аз худ огаҳӣ додан барои Карим шуд. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. вақти Бензема фаро расид, ӯ акнун ҷавоби худро ба дигарон гуфта истодааст. ҳамааш хуб буд, вале як сол баъд, соли 2010 ҳодисаи нохуше рух дод. апрели соли 2010 полиси минтақа ба тахмине ба суроғаш рафтанд. аниқтараш бо маълумоти шахси номаълум ба баре ки соҳибмулкаш Абу София буд. София барои ҷурми бузурге дастгир шуд. ӯро барои кор бо фоҳишаҳо ба таври ғайриқонунӣ дастгир карданд. вақте ки полисҳо амалиёт гузаронданд, ҳақиқат ҳам ошкор шуд. Софиян танҳо набуд ва якчанд футболбозони машҳур низ дар рӯйхати ӯ қарор доштанд. Бензема бо ҷурми таҷовуз дастгир шуд. таҳқиқоти полис ҳама ҳолатро шарҳ медод. Заят Даҳар ба моҷаро ҳамроҳ шуд ва изҳороти бардурӯғ пешниҳод кард, яъне ки Бенземаро ба ҳамхобагӣ бо ноболиғ гунаҳгор карданд. ин ҳодиса чанд моҳ пеш аз ҷоми ҷаҳони соли 2010 рух дод. сармураббии Фаронса Роман Доминик намедонист ки чӣ кор кунад, зеро одамон ва мухлисон сару садоҳои зиёд бароварда буданд. оқибат Бенземаро аз ҳайати мунтахабаш дур карданд. Заят Даҳар ба Федератсияи футболи Фаронса номае навишту ҳама ҳолатро шарҳ дод. ӯ ба Бенземаву дӯстонаш оиди сину солаш дурӯғ гуфта буд. ҳақиқат баъди муддате ошкор шуд ва Бензема кишварашро дар ҷоми ҷаҳон намояндагӣ мекард. ӯ худро дар ин мусобиқа ба таври аъло нишон дод. ҳамин тавр дар Эл Классикои соли 2011-12 Реал Мадрид бо Барселона рӯбарӯ гашт. онҳо дар Лигаи Чемпионҳо як сол пеш ҳам вохӯрда буданд ва Барса Реалро бо ҳисоби 1-0 шикаст дода буд. ягона мақсад дар бозии навбатӣ реванш буду халос, вале барои Бензема бошад даъвати калон. Эл Классико бозии ҷолибтарин дар ҷаҳон аст ва ситораҳо дар он ҷо шоҳкорӣ мекунанд. Карим низ мехост худро нишон диҳад. барои ӯ танҳо 21 сония лозим шуд ки таърихро нависад. 24-й Лассана Диара. О, какая ошибка! Озил бьет, рикошет, Бензема! 1-0! Самый быстрый гол в истории Эль Классико! Бензема дар 21 сонияи бозӣ ба дарвозаи Барселона гол зад. ин ягона рекорди Эл Классико нест. баъди чанд сол Бензема бо заҳмати хеш рекорди ҷаҳониро ҳам шикаст. ӯ соли 2005 дар Лигаи Чемпионҳо дебют кардааст ва қариб ҳар сол голҳои сершумор ба самар мерасонад. соли 2021 Бензема номашро дар рӯйхати легендаҳои Лигаи Чемпионҳо навишт. ӯ ягона нафаре бо Лионел Месси гашт ки дар 17 мавсими мусобиқа гол задаанд. 17 мавсим!
ӯ ҳама эҳтиромро сазовор буд, вале гузаштааш боз ба суроғаш омад. Ин навбат бошад корҳо ҷиддӣ буданд. соли 2005 Бензема бо мунтахабаш ба Евро омодагӣ медид. Ҳамдастаи ӯ Валбуена дар ҳолати ногувор қарор дошт. ӯро барои хайпи телефонашро гирифтанд ва албатта ки оиди ин масъала кофткоф оғоз гашт. Гап сари он аст ки дар телефони Валбуена маълумот оиди даромадаш буд ва барои ин чиз нафарони номаълум пулҳои калон талаб мекарданд. Валбуена эҳсос кард ки кор то ҷои ҷиддӣ аст ва ба полис муроҷиат кард. То кӯчактарин ҷузъиёт таҳқиқ шуд ва натиҷа ҳамаро дар шок гузошт. вақте ки ҷинояткори асосиро пайдо карданд, номи Бензема ҳам дар рӯйхат пайдо гашт. яке аз наздикони Бензема, Карим Занати, дар моҷаро даст дошт ва ба воситаи ӯ мехост ки Валбуена пулро пардохт кунад. вақте хабарҳо зиёд ки шуд, Федератсияи футболи Фаронса ба хашм омад. орзуи иштирок дар Евро барои Бензема низ ба охир расид. аз ҳайати мунтахабаш ӯро берун карданд ва оқибат гунаҳкор будани Бензема эълон шуд. ӯ на танҳо Евро, балки беҳтарин лаҳзаҳои мунтахабашро низ аз даст дод. хуб дӯстон, ин буданд нуқтаҳои муҳим оиди Карим Бензема. ба ҳамин тамом обуна шавед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед.